салом дӯстон, омода бошед. мавсими нави сериали трансфери Мбаппе ба дастаи Реал Мадрид наздик мешавад. бозингари фаронсавӣ боз дар бораи орзуи худ андеша дорад. аксеро ки Мбаппе дар ҳуҷраи худ суратҳои Роналдоро бо пироҳанҳои Реал Мадрид дорад ва бо як шавқи беандоза ба онҳо нигоҳ мекунад, дар хотир доред. акнун тасаввур кунед ки Мбаппе боз дар чунин ҳолат қарор дорад. тобистони меомадагӣ мову шумо боз ҳар рӯз дар ин бора суҳбат хоҳем кард. ҳоло бошад аз аввалинҳо шуда дар мавриди саршавии фасли нави ин сериал хабар медиҳем. лайки қиматбоҳои худро гузоред ва ба канал обуна шавед. мо бошем сар мекунем. дӯстон, имшаб як қатор рақобатҳои ҷолиби диданӣ моро интизор аст ва шумо метавонед ин бозиҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. монеде мо футболи тоҷикро мегӯем шарманда кард. ин арабҳо таоман гузаронданд ку Ал-Наср Криштиану Роналду ва соҳибони он магар фикр мекунанд ки дигарон ақлу чашм надоранд ки шӯри мурии онҳоро набинанд, ё онҳо то ҳол намедонанд ки баъд аз рафтани Роналду ба Арабистони Саудӣ диққат ба ин чемпионат зиёд шудааст. шумо Роналдуро овардед, акнун лигаатонро ба сатҳи ӯ мутобиқ кунед. охир муҳтарам шайхо, бисёриҳо аллакай пай бурданд ки ман барои чӣ арзу шикоят дорам. сабаби шикоятҳои худро фаҳмонам. дишаб дастаи Ал-Наср ки дар ҳаёти он Криштиану Роналду бозӣ мекунад, бо дастаи охирини чемпионати Арабистони Саудӣ клуби Албатин бозӣ кард. бозингарони Албатин ба зидани гол даст ёфта пешсаф буданд. ҳисоби 1-0 то дақиқаҳои охир нигоҳ дошта мешуд. ногаҳон довари бозӣ ба вақти асосӣ беш аз 12 дақиқа илова намуд. ӯ аз куҷо ин дақиқаҳоро пайдо кард? албатта довар ҳақ дорад ки 12 ва ҳатто бештар аз он ҳам илова кунад, аммо барои ин бояд дар рафти бозӣ як гала пауза бошад. дар ҷараёни бозии дастаҳои Ал-Наср ва Албатин он қадар пауза зиёд дар нимаи дуввум набуд ки чунин миқдори зиёди дақиқаҳо илова шаванд. ҳамаи инро тағабозӣ ҳисоб карданд. 17 дақиқа дар маҷмӯъ ғайр аз як нима, ин худаш ба як тайми дигар наздик мешавад. мемондем ин дастҳо сеюм тайм бозӣ мекарданд. ба дастаи пешсаф имкони камбек карда дода шуд ва аз дасти бечораи Албатин ки дар зинаи охирон аст ғалабаи софро дуздиданд. бозингарони Ал-Наср дар дақиқаҳои 93, 102 ва 104 се гол зада ғолиб шуданд. Роналду дар ин рақобат гол ва асистро ба номаш сабт накард. аз сегонаи хатти ҳамлаи Ливерпул ки Салоҳ, Мане ва Фирмино буданд, тобистон метавонад танҳо як Салоҳ боқӣ монаду халос. Роберто Фирмино ҳам аз мавқеи худ дар дастаи Ливерпул розӣ нест ва ба андеша омадааст ки дастаро иваз кунад. гуфта мешавад ки Боби Фирмино ин қарорашро аллакай шахсан ба Юрген Клоп гуфтааст. қарордоди Фирмино бо дастаи Мерсайдӣ то тобистони соли ҷорӣ амал мекунад. баъд аз он футболбози бразилӣ агенти озод мешавад. нақшаи Фирмино ҳамчунин аст ки бояд ӯ бепул ба сафи дастаҳои дигар гузарад. роберто ба Ливерпул соли 2015 омада соҳиби 7 ҷоиза шуд: APL, Лигаи Чемпионҳо, ҷом ва Суперҷоми Англия, ҷоми Лигаи Англия, Суперҷоми Аврупо ва Чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳҳо. ин бозингар бо эҳтимоли зиёд карьераашро дар Аврупо идома хоҳад дод. ҳарчанд таваҷҷӯҳ аз дастаҳои Амрико ва Бразилия бо Фирмино зиёд дида мешавад, ӯ мехоҳад то ҳол дар футболи бузурги Аврупо ҳунар озмояд. яке аз фаворитони асосӣ барои ҷалб кардани ӯ ба ҳайати худ дастаи Ювентус ба ҳисоб меравад. дар авзанаи зимистона нархаш барои Ювентус гаронӣ мекард. тобистон бошад, туриниҳо метавонанд бепул соҳиби як ҳамлагари бразилӣ шаванд. новобаста аз он ки дар мавсими ҷорӣ Боби хеле кам дар майдон аст, ӯ яке аз футболбозони дӯстдоштаи мухлисони Ливерпул ба ҳисоб меравад. барселона бояд футболбозонро ба нархи 200 миллион евро фурӯшад, вагарна онҳо ҳақ надоранд то ягон бозингари навро ба сафи худ ҷалб кунанд. дар ин бора президенти Ла Лига Хавиер Тебас ишора карда чунин гуфт: дар ҳамин шабу рӯз Барселона дар буҷаи худ ягон тангаи надорад то онро барои ҷалб кардани футболбозони нав сарф кунад. Барселона бархе аз амалҳои нав қадар хуби молиявӣ анҷом дод. барои ҳамин мо ҳам дар ҷавоб қарорҳои сахт мебарорем. мо ба қароре омадем ки Барса дигар футболбозони навро гирифта наметавонад. онҳо ҳаққи намоиши бозиҳои худро ба тивиҳо бо арзиши 700 миллион евро фурӯхтанд ва роҳҳои дигари пулкоркуниро меҷустанд. дар оғози мавсими нав каталониё ин корро карда наметавонанд. пеш аз ҳар равзанаи хариду фурӯши
бозингарон мо ба ҳар як даста хабар медиҳем ки онҳо чӣ қадар маблағро ҳаққи сарф кардан доранд. Барселона бояд хароҷотҳоро барои маош ва трансферро аз 650 миллион ба 400 миллион кам кунад. Айни замон буҷаи Барса ба минус рафта истодааст ва 200 миллионро ташкил медиҳад. Онҳо бояд бозингарони худро ба фурӯш монанд ва аз ҳар як фурӯш танҳо ҳаққи сарф кардани 40% маблағро доранд, гуфт президенти Ла Лига. Маънои соддаи гапи Тебас ҳамин ки барои харидани ҳар футболбози нав бояд ҳар як бор бозингари Барса фурӯхта шавад. Президенти Ла Лига дар бораи буҷа ишора карду танҳо фурӯхтани бозингаронро мисол овард. Фарз кардем агар Барса нархи чиптаҳоро қимат кунаду варзишгоҳ новобаста аз ин пур аз мухлисон шавад, ин магар даромад нест? Ё роҳҳои дигари пул кор кардан магар 200 миллионро ҷуброн карда наметавонанд? Дар Испания масъалаи молияи дастаҳо печида аст ва Барса давоми чанд вақти охир аз дохили он баромада наметавонад. Рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Юдка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш карданд пули хуб ба даст оварданд. Аллакай ҳафтаи меомада Лигаи чемпионҳо бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Гвардиол ва Гвардиоларо дар як даста дидан мехоҳед? Ин хоҳиши шумо метавонад дар равзаноҳои наздики трансферӣ ҷомаи амал пӯшад. Таваҷҷӯҳ ба дифогари ҷаҳони хорватӣ беҳад зиёд дида мешавад. Ӯ яке аз ҳимоятгарони умедбахш маҳсуб шуда ояндаашро дар дастаи топ мебинад. Айни замон Йошка Гвардиол дар дастаи РБ Лейпциг бозӣ мекунад. Дастаҳои бузурги Англия пулҳои худро омода карда зимистони гузашта ба дари Лейпциг рафтанд ва аммо ҳамаи онҳо ҷавоби рад гирифтанд. Футболбози хорватӣ ният кардааст ки як соли дигар дар Лейпциг бозӣ кунад, аммо ояндаи худро Гвардиол дар яке аз клубҳои кишвари Англия мебинад. Айни замон дастаҳои Манчестер Юнайтед, Тоттенхем ва Манчестер Сити ба дифогари 21 сола таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Вақтои охир сари ин масъала аз ҳама бештар маъз Манчестер Сити кор карда истодааст. Хосеп Гвардиола оҳиста тактикаи худро ба се дифогари марказӣ мутобиқ карда истодааст. Барои ӯ се ҳимоятгари сатҳи баландтари марказӣ лозим ҳастанд. Аз байни дифогарони кунунӣ Пеп Гвардиола танҳо ба Рубен Диаш боварии 100% дорад. Дар мавсими ҷорӣ Гвардиол дар ҳамаи мусобиқаҳо дар ҳайати Лейпциг ба задани 2 гол даст ёфтааст. Он нафароне ки қариб ҳар видеои моро тамошо мекунанд хуб дар хотир доранд ки тобистони соли гузашта мо қариб дар бораи имрӯзу пагоҳ гузаштани Мбаппе ба Реал мегуфтем. Омода бошед, боз тобистон наздик аст ва гапҳо дар ин бора хеле зиёд пайдо мешаванд. Новобаста аз он ки Мбаппе тобистони соли гузашта бо парижиҳо шартномаи нав имзо кард, пас аз як мавсими имзои ин қарордод амалгари 24 сола метавонад борашро ҷамъ карда роҳи Мадридро интихоб кунад. Реал Мадрид ба ин бозингар тамоми гуноҳҳояшро бахшиданӣ аст. Бояд иқрор шуд ки Мбаппе аллакай дар қатори бозингарони бузург аст ва Реал чӣ гуна метавонад аз ӯ рӯй гардонад. Ин ҳам дар ҳолест ки худи Мбапперо ҳам ба тарафи Реал мекашад. Як бахшипурсии Мбаппе аз мухлисони Реал дили онҳоро об мекунад ва ҳамаи чиз фаромӯш мешавад. Дунё ҳамин аст. Мбаппе метавонад бо сари хам ба Бернабеу ворид шаваду бо сари баланд аз он берун шавад. Ҳама аз худи ин футболбоз вобастагӣ дорад. Дар фасли трансферии тобистонӣ меомада Реал Мадрид омода аст ки ба хазинаи ПСЖ 220 миллион евро пардохт карда Мбапперо бигирад. Худи ПСЖ то он вақт тамоми роҳҳои тамдиди шартномаи ҳуҷумкунандаи фаронсавиро хоҳанд кард. Агар гапҳояшон бо Мбаппе туғрӣ нагиранд, пас парижиён бештар ба фурӯхтани ӯ майл мекунанд. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.